ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. имрӯз мехоҳам барои шумо як намуд хӯроки корейский тайёр кунам. Ба фунчоза майро чанд бор тайёр кардагим, бениҳоят ба мазаи ман ба гӯшти мурғ тайёр мекардам. аз сабабе ки мардак гӯшти мурға нағз намебинад, барои вай даф ба гӯшти гов тайёр мекунем. Ба кадом гӯште тайёр кунед ба маза меояд. Барои ин хӯрок ба мо асосан лозим аст макарон, фунчоза, гӯшт, тухм, соевый соус обязательно, лимон, капуст, бодринг, баргалский ва помидор. Дар аввал мо чӣ кор мекунем? Дар аввал ҳатман ки капуста реза мекунем, майда реза мекунем, намак када переправа када мемонемша. Пас он гӯшта реза мекунем, майда реза мекунем, бирён мекунем. Фарқ надоре ё ки гӯшта мекунед ё ки якум лапшаро медӯшонед. ма ира реза мекунам, баъдан лапшаро мемонам, ҷӯшидан мегира. Намехел тайёр карда мегирем. Дӯстони азизу меҳрубон, рӯзи ман намехел мегзарад. Дӯстони азизу меҳрубон, нав видеоро партовтам, оли савол додестиянд. Дӯстони азизу меҳрубон, дина эфир да гуфтагием ки и видеомон рӯзи сешанбе ё чоршанбе мебирояд. Гуфтагием ки мо 6 фарзанд дорем. Шавҳарам кати 4таш катимон зиндагӣ мекарданд. ҳозир 3 та духтарчамон катимон ай, 3 бачамон нестай. 2 бачаи калони шавҳарам кати модар шунанд. Ин мехел. Дӯстони азизу меҳрубон, элиф гуфтестай маро нишон бад. Ин мехел. Фариза ғалтид. Ай дарс тайёр кузай. Ма ҳам корома мекунам, ҳам гудакода дарс ёд метиҳам. Ин ништам ҳозир нав дарсҳои математикаша тайёр кардем, аку дарсҳои забонша худаш мехонад. Ин мехел. Дӯстони азизу меҳрубон, бо ҳама дафъа берле кор мекунам. Агар хоҳед кор кардан, марҳамат дар номерои болои экран буда бинависед. Дер нашида ба орзуҳои худтон мерасед. Бениҳоят фаберлик чизҳои качествени арзон дорад. ақиб намонед. ина элифиро бояд бихона. чӣ хеле ки гуфтам мо кам сулфас шидем. Фариза боша далши давом додестай. ина мехеле маладесай. буку. Вот точно молодец. ай ису мекуна, ай усу меоя. Тез тамом кунам гуфта. Я та ису кадеста, я та усу. дӯстони азизу меҳрубон, ина мехел ма капуста реза кардам. ҳозир намак мекунам. чӣ хеле ки гуфтам ма корейский намхеле переправа для морков мекунам. баъд сах нахеле мечафуму, баъд камтарак овиаму лимона мечӯшумша. баъд ира мемонем як тарафо, айдуми макаронуш мешавем. дӯстони азизу меҳрубон, ина мехел реза кардам помидор, бодрингам, камтарак намак кардам, мемонумшона. неҷа ов мондагиам буҷӯша, баъд макарона медозам, гӯштам реза кардам. немехеле. дӯстони азизу меҳрубон, ина мехел гӯштора калони бадан реза кардаги нестем, майдаи бадан бирён мекунам. ҳатман ки ба ови лимон, бадан перец баргалскиара ҳанҷа медозам, камтарак мулоим шава бопаза. хати ҳами бирён мекунамша. дӯстони азизу меҳрубон, камтарак ма соевый соус андохтам, переправа дохтам. инам хеле бирён кардестам. анаку вақти переца дохта нашуда медозам ва ям мулоим шид ба мегирмамш. дӯстони азизу меҳрубон, ина ира боша омехта мекунем. камтарак намак када мехел мепазонем. омлет гӯштнон пухтай мебардорамша. омлетам мепазон, баъд бо супша тайёр мекунем. дӯстони азизу меҳрубон, ина мехел чера хӯрокмона мебардорем. ҳозир якум айнаи лапшамон мегирем. вақте лапшаро гирифтем, дар оилаи мо кам мехӯранд. лапшаро гирифтем, баъданина капустмон тайёрай. капуста мегирем, мемонем, помидор,
Баъдан бодринг. Ида бояд чам бошада, камтарак. Номуш чиай? Кунҷут. Не ки ма кунҷуди қакофту магазин мана наёфтум. Иҷашта гӯшт мемонам азӣ. Инае боша омлет ай дӯстони азиз. Омлет. Ина омлета тайёр кардагим. Ира дар мобайнаш мемонем. Гӯштмон боша инҳа. Гӯшта дар гудако бе ина хеле перец мемонем. Дар хумон ба перец. Ина мехел гӯштам андохтем. Анаку дар мобайнаш ай омлет меандозем. Ина мехел дохтем. Ҳозир боша чиша тайёр мекунем. Метонем ки ҳамин хел бухӯрем. Метонем ки об резем бухӯрем. Ҳозир нишон метиҳем супша. Ина дӯстони азиз, оби холиро меандозем, камтарак намак меандозем, шо соевӣ соус тамом. А ина мегирем дар болошон мерезем. Метонем иро хунук бухӯрем, метонем гарм. Ина хел хӯроки мо тайёр мешавад. Ҳозир ҳамада мегирем хушрӯ. Бо нишон метиҳем иш ки тайёр шуд дар болошон рехта. Бо нишон метиҳем. Метонем ки дар болои ҷа гашниш бипартоем, укроп, зелен, кадом намудаш мода маъқулай метонем партофта. Гудакои мо намехӯранд, ё барои гудакои. Яташ барои элиф, яташ барои фариза. Дӯстони азизу меҳрубон, супуш боша ҳичи надора. Инам хеле тоқа. Бухоҳед зелен мепартоед, нахоҳед не. Инаму намак, қати соеви соус, об меандозед тамом. Ма барои хушбӯи шиданаш райҳону гашничу укроп партофтум. Ина боша хӯрокомона кашидум тайёр. Не ки мардак нестай, мардак дер меояд. Мардак дер хеле лали калонтар да кашидум. Ина мехеле хай дӯстони азиз, гудакода мекашам. Мехӯранд. Мардак ки омад банд мехӯрад. ҳатман тайёр кунед. Осонай ва ҳам бо маззай. Меҳрубон, дегустатори мо омад. ҳозир мечашад. Хайқ чашиду? ҷои бегӯшт чашидоли. Чӣ ном дора? Кукси. Меке медонед я чӣ овардай? Мара то нами расидан шумо як чиза гирифтам, як чиза гирифтам. Бодринг салёни. Ҳам бодринг салёне? Ҳама? Тани? Бой духтар биоҷи накухуту хеле. Красотулка има. Ман хеле нағз мебинам дӯстони азиз, беҳад ман нағз мебинам. Инами оварда бо да пешма дуруға хӯрдеста ё лайк мо видео кадеста. Духтари нағзам да намехӯрам да вақти видео. Не, очень вкусно. Вкусно, овқат. Особенно гӯштош. Гӯштош зур бирон кардам ба лимон ба ҳарчи. Баравай. Инам хеле хай дӯстони азиз, ба мо иштиёи таом, касе хӯрдеста иштиёи таом. Дар ҳаминҷо боша влогмоно ба поён мерасонем то влогҳои оянда. Хайр. Меги хайёне. И курица ча нигоҳ кардам эста папаша. Биёи ба мехӯра, а пош мехӯра неки. Красотулка има.